نآید به کف بی زحمت و رنج، کسی دارد خیرد او صاحبی گنج. اگر خواهی که ذهنت رشد یابد، بیا و روی بر بازی شطرنج. سلام тамошобинони азиз, чун ҳамешагӣ дар ҳамин вақту соат манзури шумост барномаи навбатии Фарзин. мавзӯи дарси имрӯзаи мо мод кардани шоҳи ҳариф бо муҳраҳои вазнин мебошад, яъне Фарзин ва рух бар муқобили шоҳи танҳои ҳариф. бачаҳои азиз, чӣ тавре ки мо медонем мақсади асосии бозӣ мод кардани шоҳи ҳариф мебошад. аз ин рӯ ҳар як шоҳмодбоз роҳҳои мод кардани шоҳро бо муҳраҳои вазнин, яъне Фарзин ва рух бар муқобили шоҳро бояд донад. бачаҳои азиз, чӣ тавре дар дарси пешин мо ба шумо мод кардани шоҳ бо ҳамроҳии Фарзин ва шоҳ гузашта будем ки дар он муҳраи шоҳи ҳарифро бе кӯмаки шоҳ наметавонистем мод гузорем. ва дар дарси имрӯза бошад мо ба шумо чӣ тавр Фарзин ва рух бар муқобили шоҳи танҳои ҳариф чӣ тавр мод гузоштанро имрӯз ба шумо гуфта мегузарем. бачаҳои азиз, акнун мо муҳраҳоро аз тахтаи шоҳмод мегирем ва дар тахта танҳо Фарзин, рух, шоҳ ва шоҳи ҳарифро мегузориму халос. боқимонда муҳраҳоро аз тахтаи шоҳмод мегирем. бачаҳои азиз, чӣ тавре ки дида истодаед, Фарзин ва рух бар муқобили шоҳи танҳои ҳариф кори моро дучанд осон мекунад. яъне дар ин ҳолат мо метавонем бе кӯмаки шоҳи худ шоҳи ҳарифро мод гузорем. айни ҳол муҳраҳоро аз тахтаи шоҳмод мегирем. бо шумо як амалро дида мебароем ки чӣ тавр Фарзин ва рух бар муқобили шоҳи танҳои ҳарифро мод гузорем. шоҳи сафедҳоро гирифта ба хонаи бе1 мегузорем. Фарзинро бошад бачаҳои азиз ба майдони C6 мегузорем. рухро бошад ба хоначаи C4. шоҳи сиёҳҳоро бошад ба майдони E5 мегузорем. чӣ тавре ки шумо дида истодаед, сафедҳо яъне Фарзин ва рух бар муқобили шоҳи танҳои ҳариф, яъне чӣ тавр мо мод мегузорем, ба шумо дар ин дарс гуфта мегузарем. чӣ тавре ки дар тахта дида истодаед, Фарзин ва рух дар ин ҳолат якдигарро ҳимоя карда, яъне бо кӯмаки якдигар шоҳи сиёҳҳоро метавонанд мод гузоранд. дар гашти аввал бачаҳои азиз, мо рухро гирифта ба майдони E4 мегузорем. чӣ тавре ки шумо дида истодаед, аз майдони E4 рухи мо айни ҳол шах яъне кишт карда истодааст ба шоҳи сиёҳҳо. дар ин ҷо шоҳи сиёҳ наметавонад рухи моро зада гирад, барои он ки рух таҳти ҳимояи Фарзин қарор дорад. шоҳ наметавонад бачаҳои азиз ба майдони E6, D6, D5 ҳаракат кунад, аз сабабе ки ҳар сеи ин майдонҳо таҳти ҳимояи Фарзин қарор дорад. ба майдони F4, D4 ҳаракат карда наметавонад, аз сабабе ки ҳар дуи ин майдонҳо таҳти ҳимояи рух қарор дорад. аз ҳамин сабаб чӣ тавре ки шумо дида истодаед, дар ин ҷо шоҳи сиёҳҳо танҳо як ҳаракат карда метавонанд, яъне танҳо ба як майдон гашт карда метавонанд. ин ҳам бошад майдони F5. яъне шоҳро гирифта ба майдони F5 мегузорем. яъне шоҳ аз ин ҷо бачаҳои азиз худро аз шах яъне аз кишт ҳимоя кард. мақсади асосии мо дар бозӣ бояд ки шоҳи ҳарифро мод гузорем. бояд мо шоҳи ҳарифро ба кунҷи тахта бурда мод гузорем. аз ҳамин сабаб ба мо зарур меояд ки дар ин ҳолат яъне айни ҳол гашти мо бо Фарзин бошад, чунки мо гаштҳои шоҳи сиёҳро кам мекунем. яъне Фарзинро гирифта ба майдони E6 мегузорем. аз майдони E6 айни ҳол мо ҳамла карда истодаем ба шоҳи ҳариф, яъне кишт шах дода истодаем. дар ин ҷо наметавонад Фарзини моро зада гирад, аз сабабе ки Фарзин таҳти ҳимояи рух қарор дорад. чӣ тавре ки ба шумо гуфта гузаштем, дар ин амал
яъне дар ин ҳолат фарзин ва рух бо ёрии якдигар, яъне бе кӯмаки шоҳи худ метавонанд ба шоҳи ҳариф мод гузоранд. бачаҳои азиз, дар ин ҷо шоҳи сиёҳо, яъне шоҳи ҳарифи мо танҳо ба майдони Ж5 ҳаракат карда метавонад, халос. ба дигар майдонҳо ҳаракат карда наметавонад, чунки он майдонҳо таҳти ҳимояи фарзин ва рух қарор доранд. чӣ тавре ки шумо дида истодаед, фарзин ҳаракат кард ба майдони Ж5, яъне аз шах худро ҳимоя кард. дар ин ҷо бачаҳои азиз, мо бо рухи худ ҳаракат мекунем, яъне рухро гирифта ба майдони Ж4 мегузорем. аз майдони Ж4 мо айни ҳол шах дода истодаем ба шоҳи ҳариф. дар ин ҷо наметавонад рухи моро зада гирад, чунки рух таҳти ҳимояи фарзин қарор дорад. чӣ тавре ки шумо бачаҳо дида истодаед, мо ба мақсади худ расида истодаем, яъне шоҳи ҳарифро ба кунҷи тахта бурда истодаем. дар ин ҷо шоҳи ҳариф танҳо ба майдони H, яъне вертикали H ҳаракат карда метавонад, халос, яъне шоҳро гирифта ба майдони H5 мегузорем. шоҳ худро ҳимоя кард аз шах. дар ин ҷо бачаҳои азиз, мо дар як гашт метавонем ба мақсади худ расем, яъне метавонем дар як гашт ба шоҳи ҳариф мод гузорем. фарзинро гирифта ба майдони Ж6 мегузорем. чӣ тавре ки шумо дида истодаед, шоҳи ҳарифи мо дигар ягон ҳаракат карда наметавонад, яъне ба ягон майдон наметавонад гашт кунад, наметавонад ягон муҳраи моро, яъне рух ва фарзинро зада гирифта наметавонад, аз сабабе ки ҳар дуи ин таҳти ҳимояи якдигар қарор доранд. бачаҳои азиз, дар ин ҷо шоҳ дигар ҳаракат карда наметавонад, яъне мо ба мақсади худ расидем ва шоҳи ҳарифро мод гузоштем. бачаҳои азиз, айни ҳол мо бо шумо тарзи вертикалӣ фаҳмонда гузаштем, ки чӣ тавр ба таври вертикалӣ мо шоҳи ҳарифро мод гузоштем. айни ҳол мо мегузарем ба таври горизонталӣ, яъне ба таври горизонталӣ чӣ тавр мо шоҳи ҳарифро мод мегузорем. муҳраҳоро аз тахтаи шоҳмод мегирем, амали дигарро бо шумо дида мебароем. шоҳро гирифта ба майдони Е1 мегузорем. фарзинро бошад ба майдони Ж2 мегузорем. рухро бошад ба майдони H3. шоҳи сиёҳоро бошад, бачаҳои азиз, ба майдони D4 мегузорем. чӣ тавре ки бачаҳои азиз шумо дида истодаед, бо шумо ба таври горизонталиро дида мебароем, ки шоҳи ҳарифро чӣ тавр мод мегузорем. дар ин ҳолат, бачаҳои азиз, мо зина ба зина гашти муҳраи ҳарифро, яъне гашти шоҳро кам мекунем ва онро бояд ба хати охири тахта, яъне ба горизонтали ҳаштум оварда расонем. дар ин ҷо бояд мо зина ба зина гашти муҳраи ҳарифро кам кунем, яъне онро ба горизонтали ҳаштум бурда мод гузорем. барои ин ба мо зарурат меояд, ки дар ин ҷо гашти аввали мо бо фарзин бошад, яъне фарзинро гирифта аз майдони Ж4 ба шоҳи ҳариф ҳамла мекунем, яъне шах медиҳем. чӣ тавре ки бачаҳо шумо дида истодаед, шоҳ наметавонад ба горизонтали сеюм ҳаракат кунад, аз сабабе ки горизонтали сеюм таҳти ҳимояи рухи мо қарор дорад. ба горизонтали чорум ҳам гашт карда наметавонад, аз сабабе ки горизонтали чорум таҳти ҳимояи фарзин қарор дорад. аз ҳамин сабаб мебояд шоҳи ҳариф горизонтали чорумро тарк кунад, яъне он ақибнишинӣ мекунад. шоҳ ба майдони Е5 ҳаракат мекунад. дар ин ҷо, бачаҳои азиз, гашти дуюми мо бо рух мебошад, яъне рухро гирифта ба майдони H5 ҳаракат мекунем. аз майдони H5, бачаҳои азиз, мо айни ҳол ҳамла карда истодаем ба шоҳи ҳариф. шоҳи ҳариф наметавонад ба горизонтали чорум ҳаракат кунад, аз сабаби оне ки таҳти ҳимояи фарзин қарор дорад. шоҳро мебояд ки горизонтали панҷумро тарк кунад, яъне шоҳи ҳарифро мебояд ки як хонача ба қафо гашт кунад.
яъне ба майдони F6. бачаҳои азиз, чӣ тавре ки дида истодае, мо наметавонем дар ин ҷо фарзини худро гирифта ба майдони G6 гузорем, аз сабабе ки фарзини мо беҳимоя аст. Метавонад яъне шоҳи ҳариф фарзини моро зада гирад. аз ҳамин сабаб ин гашти ғайриимкон аст, яъне наметавонем ин гаштро иҷро кунем. аз ҳамин сабаб пеш аз ҳар як гаште ки мо мекунем, бояд хуб фикр кунем, баъд он гаштро иҷро кунем. яъне фарзинро гирифта ба майдони G5 мегузорем. айни ҳол мо ҳамла карда истодаем ба шоҳи ҳариф, яъне шах дода истодаем. дар ин ҷо шоҳи ҳариф метавонад ба майдони F7 ё ба майдони E6 ҳаракат кунад. агар бачаҳои азиз ба майдони F7 ҳаракат кунад, кори моро осон мекунад, яъне мо рухро гирифта ба хонаи А6 мегузорем, ки хонаҳои А6ро таҳти ҳимояи худ мегирем. аз ҳамин сабаб бачаҳои азиз, шоҳ метавонад ба майдони Е6 ҳаракат кунад. дар ин ҷо чӣ тавре ки дида истодаем, мо метавонем бо муҳраи фарзин ё ин ки бо муҳраи рух ба шоҳи ҳариф ҳамла кунем. фарзинро гирифта ба майдони G6 мегузорем. чӣ тавре ки шумо дида истодаед, шоҳ наметавонад дигар дар майдони шашум қарор гирад, аз сабабе ки горизонтали шашум таҳти ҳимояи фарзин қарор дорад. ба горизонтали панҷум ҳам ҳаракат карда наметавонад, аз сабабе ки горизонтали панҷум таҳти ҳимояи рух қарор дорад. аз ҳамин сабаб шоҳ боз ҳам як хонача ба қафо ҳаракат мекунад. чӣ тавре ки шумо дида истодаед, мо оҳиста оҳиста ба мақсади худ расида истодаем, яъне мақсади асосии мо шоҳи ҳарифро ба кунҷи тахта, яъне ба горизонтали ҳаштум бурда дар он ҷо мод гузоштан аст. шоҳ ба майдони Е7 ҳаракат кард. дар ин ҷо бачаҳои азиз, мо рухро гирифта ба майдони H7 мегузорем. аз майдони H7 чӣ тавре ки дида истодаед, ҳуҷум карда истодаем ба шоҳи ҳариф, яъне шоҳи ҳариф бояд дар гашти навбатии худ горизонтали ҳафтумро тарк кунад. наметавонад дар горизонтали ҳафтум қарор дошта, аз сабабе ки горизонтали ҳафтум таҳти ҳимояи рухи мо қарор дорад. шоҳ ба майдони F8 ҳаракат мекунад. аз майдони F8 бачаҳои азиз, мо метавонем фарзини худро гирифта ба майдони F7 гузошта ба шоҳи ҳариф дар як гашт мод гузорем. яъне чӣ тавре ки шумо дида истодаед, шоҳ наметавонад ягон ҳаракатро иҷро кунад, аз сабабе ки ҳамаи ин майдонҳо таҳти ҳимояи муҳраи фарзин қарор дорад. фарзинро ҳам зада наметавонад, аз сабабе ки фарзин таҳти ҳимояи рух қарор дорад. мо ба мақсади худ расидем, яъне шоҳи ҳарифро дар ин амаламон мод гузоштем. бачаҳои азиз, амали якуми мо ба таври вертикалӣ буд, амали дуюми мо ба тарзи горизонталӣ, яъне зина ба зина шоҳи ҳарифро бурда мод гузоштем. ин буд дарси имрӯзаи мо, мод мондани шоҳи ҳариф бо муҳраҳои вазнин, яъне фарзин ва рух бар муқобили шоҳи танҳои ҳариф. бо ҳамин барномаи имрӯзаи мо ба итмом мерасад. хай тамошобинони азиз, то барномаҳои оянда бо шабакаи мо бимонед.